اینجا باغ کورش کبیر کوچه موسمی сайёҳӣ аст ки чанде қабл бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ширкати сайёҳӣ Somon Travel таъсис ёфт ва ин кӯча ҳамарӯза тӯли як моҳ фаъолият мекунад ва ҳамарӯза аз соати 11 то 22 шаб дар ин ҷо дар ду тараф растаҳои ҳунармандӣ, таомҳои миллӣ ва инчунин бозиҳои шавқовар, викторинаҳо барои кӯдакон гузаронда мешавад ва ҳамзамон ҳунармандони ҳар ду кишвар шабонгоҳ барномаҳои фарҳангию фароғатӣ иҷро мекунанд ва аз ҳамаи шумо даъват мекунем ки дар ин рӯзҳо ба ин боғ омада ҳамроҳи аҳлу оила, ҳамроҳи ёру дӯстон сайру сайёҳат ва фароғат карда бошед. Тоҷикистон сарзамини сайёҳӣ, Душанбе қалби он макони сайру сайёҳат. Марҳабо ба гӯшаи гардишгарии Куруши Кабир.